салому алайкум дӯстон. Магазине ки ай магазин телефон харидорӣ мекунӣ ва соҳиби бо падаркои адели мешавӣ. Мисол нигоҳ кунед. Ай магазин мо як телефон харидорӣ мекунӣ ва аҷа боша якта шарикчаи дига мегирӣ. Дар ин шарикча просто падаркан, наушник, мошинка, массажёр ҳастай буд, аҷа калонка ҳастай, чизе ки мисол дар ин падаркат биромад, қади телефонак мегирӣ, дасти холӣ намересли што. Якамон омадаган ай мо яктане детане сета телефон гирифтаган. Мана бинед, дута телефони Redmi 13C гирифтага ки нархошон ай 10,000 рубл сар мешава. Ва телефони дига ки ни телефон нав биромадагай, телефони Tecno Spark CS ки дар Telegram канал уже характеристикаша обзор кардагам, дар YouTube ам видеош ҳаста. Метавонед ки ай YouTube тамошо кунед характеристикаша. Ва якамон омадаган мебинем ки ай падарко яка чӣ мебирояд. Падаркомон имрӯз ҷумъа буд, одам бисёр буд, падарко холӣ шидан. Падаркоро аввал заправка мекунем. Мана ина яка ёрдам ки так падаркоро заправка мекунем. опа аҷа танга омдай ку дар танга омдай ина гам неста ки раҳмат. гай тангоша когда холӣ шуд бояд тангоша химо ба химо намегирем. бубля тангои тоҷикӣ будаси 20 дирҳамаи тоҷикӣ ё якҷо пайдо шуда ман намедонам. так ина брат дута не сета падарка бигирака бонагӯ ки мисол якомо ба ман падаркаи безе будан. се падаркаша як бура биги. так сета гирифти яка биё мекушоем, а якта яла мекушоем. А якум падаркаш биромад, якта повербанки 10000 мача да панели батарейка яка вообще безаряд намемони хиред. А дигим падаркаш биромад, якта часи и браслет. Инем хеле соатон ага қади браслетош женской мужской любоча вибр мекунӣ яка мегирӣ мери. так сеюм падаркаш якта дига биромад, повербанки 10000 мача, дута повербанк, якта дига комплекти соат. Если что, агар шумо телефон дар кор боша, рақамо дар булои экран, доставка ҳама областои Россия, Тоҷикистон, драни Москва боша, любой метрош доставка ё ки электричка доставка ҳастай. Беғаза телефон дар магазини мо Real Avia ки авиакасаи Real Avia, агар шумо дар билет дар кор боша, пас ба ин рақамо занг занед. Дар ин рақамо занг мезанӣ, яка боша билета мегира, худохат ба ҳамҷои дар корид мерай. Билето ҳамаи страно ҳастай. Тоҷикистон, Қирғизистон, Узбекистон, Туркия, любой страна ҳастай. Агар адреси мо омаданӣ бошӣ, адреси мо шаҳри Москва, метро Бутирская, выходи 4, торговый центр Зеленый ва магазини Realfon. Агар омада натонӣ, лучи дар ин рақамако дар WhatsApp занг биза, паспорта равон кун ва билета электронӣ мегира, равон мекунад. Хонободу сарбаланд бошем гуфти гапо.